Салом дӯстон, дар ин видео мо заданиёи SEO-Sprint-а кор мекунем. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Задани даркориимонро мекушоем. Дар инҷа навиштагие ки Facebook намедурӯе ва ҳами сайта меёве. Ҳами сайта ки ёфте поисковик дора, поисковик да 4-5 ҳарфа копировать мекунӣ, ставид мекунӣ, сайта мекушоӣ. Ва рекламада тилҷа гуфтагие ки вақти корро буд кардаи скриншот историяи браузертонро рӯй кунед. Барои скриншот кардани историяи браузер дар клавиатура Ctrl+H англисиро зер мекунем ва историяи браузеримонро нишон медиҳад. Ва агар дар инҷа ягон корҳои шумо боша, ҳамаашро удалид мекунем ва начал выполнениро зер мекунем. Ва ина мо дар сайти Facebook омадем ва инҷа ва ҳами сайта мекушоем. Дар ин сайт боша дубликат мекунем 4-5 маротиба. Ва инами ҳарфҳои кабуте ки дидасе ҳамира копировать мекунем, дар браузер ставид мекунем, поиска зер мекунем ва сайта открит мекунем. ва дуюмшам ҳами ҳарфа копировать мекунем, ставид, поисковика зер мекунем, открит сайти якума мекушоем ва сеюмшдам ҳамин хел копировать, ставид, сайта мекушоем, сеюм сайтам, чорумашдам ҳамин хел ҳарфа копировать, ставид, поисковика зер мекунем, сайти якума мекушоем ва панҷумшам ҳамин хел копировать, ставид, сайта мекушоем. ва 5 маротиба кушоидем ва мо бояд ки скриншот история браузер кунем. Дар клавиатура Ctrl+H зер мекунем ва историяи браузеримонро нишон медиҳад. ва барои скриншот кардан дар клавиатура Print Screen зер мекунем ва скриншот мекунем. Ҳамин историяи браузеримонро сохранид мекунем ва SEO-Sprint-а меоем, аз тарафи дасти рост сеюм значокро зер мекунем ва скриншоти моро нишон медиҳад. Скриншотмонро мекушоем, отправить отчётро зер мекунем ва тамом. Ба ҳамин задания мо буд кардем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.